Сандуқи байналмилалии пул бори дигар ба Тоҷикистон тавсия дод ки ду бонки азими дучори мушкил Тоҷик содирот бонк ва агроинвестбонкро барҳам бидиҳад. Ин созмон дар изҳороти охири худ аз бонкҳо низомсоз вале пардохтнопазир ном бурд. ҳамкорам Абдулло Ашӯров чуну чарои ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва қабл аз барнома бо чанд суол ба ӯ муроҷиат кардам. Абдулло, салом. Дар Тоҷикистон нафарони зиёд ҳанӯз амонати худро аз агроинвестбонк ва Тоҷик содирот бонк мунтазир ҳастанд. Тавсияи Сандуқи байналмилалии пул ҷиҳати барҳам додани ин бонкҳо чӣ маънӣ дорад? Яъне магар пасандози одамон бояд дода нашавад? салом шаҳло. тавсияи Сандуқи байналмилалии пул ба маъное нест ки пасандози амонатгузорон пардохт нашавад. баръакс, вақте ин созмон барҳам додани фаъолияти ин ду бонкро тавсия медиҳад, ба он маъност ки ҳангоми барҳамдиҳӣ фурӯши амвол ва таракаи дороиҳо нахуст пасандози мардум дода шавад. ин як таҷрибаи маъмул дар ҷаҳон аст ки дар сурати барҳам хӯрдани бонкҳо масъулияти доду гирифти муштариони бонки муфлисшударо бонки дигар мехарад ва ё аз фурӯши амволи бонк пули пасандозҳо баргардонида мешавад. албатта тавсияҳои Сандуқи байналмилалии пул ба Тоҷикистон бо назардошти ин аст. Аммо бубин Абдулло, дар Тоҷикистон мо шоҳиди таҷрибаи дигар ҳастем. Масалан, Тоҷпромбонк ва Фононбонк 4 соли қабл муҷаввизи корашон бозхонд шуд ва комиссияи барҳамдиҳии ин ду бонк ташкил ёфт. Вале то ҳанӯз даҳҳо нафаре ҳастанд ки аз ин ду бонк натавонистанд пулҳои худро бозпас бигиранд. бале шало, воқеан ҳам дуруст қайд кардӣ. ҷараёни барҳамдиҳии ин ду бонк хеле тӯл мекашад. муштариён солҳо боз пасандози худро роёнда наметавонанд. тавре раиси бонки миллии Тоҷикистон Нурмуҳаммадзода дар моҳи июл дар як нишасти хабария изҳор дошт, мушкил дар он аст ки амвол ва ё биноҳои мутааллиқ ба ин ду бонк бо нархи воқеӣ ба фурӯш намераванд. яъне дар бозор бо он нархе ки бонк барои амволаш мехоҳад, касе онро намехарад. амонатгузорон пул мехоҳанд, на бино. хуб, пас чаро созмони байналмилалии пул ин нуктаро ба назар намегирад? коршиносон ва таҳлилгароне ки дар ин робита ҳамроҳашон суҳбат доштем гуфтанд, дар шароити Тоҷикистон тавсияҳои Сандуқи байналмилалии пул қобили қабул нест. дар сурати барҳам хӯрдани ин бонкҳо шонси одамон барои гирифтани пасандозҳояшон ки солҳо заҳмат кашиданд ночиз мешавад. ҳоло ба ҳар ҳол маъмурияти ин ду бонк, яъне агроинвестбонк ва Тоҷик содирот бонк, ҳар моҳ қисман як миқдор пули пасандоздоронро бармегардонанд. аз сӯи дигар ҳоло аксарияти саҳмияҳои ин бонк дар дасти давлат аст. дар сурати барҳамхӯрӣ масъулияти бозгардони пасандозҳо боз ҳам бар дӯши давлат меафтад ва дар ин вазъият ҳукумат наметавонад аз буҷа пули иловагӣ барои ҳалли мушкили ин ду бонк ҷудо кунад. аммо Сандуқи байналмилалии пул бори дуввум аст ки ин тавсияро ба Тоҷикистон медиҳад. ҳукумати Тоҷикистон талош дорад аз ин созмон то $500 миллион қарзи имтиёзнот бигирад. аз ин рӯ коршиносоне ки дар ин бобат бо радиои Озодӣ суҳбат карданд мегӯянд, то Тоҷикистон ин тавсияи Сандуқи байналмилалии пулро иҷро накунад, ба гумон аст ки аз ин созмон қарз гирифта тавонад. ташаккур Абдулло. ман ёдовар мешавам ки Тоҷик содирот бонк ва агроинвестбонк аз соли 2015 дучори буҳрон шуда дар бозгардонидани пасандози амонатгузоронашон оҷиз монданд. охири соли 2016 ҳукумат ба ин бонкҳо зиёда аз 3 миллиард сомонӣ ёрии молиявӣ кард, вале ин миқдор маблағ ду бонкро аз вазъияти буҳронӣ наҷот надод. муштариони ин ду бонк инак 5 сол боз амонатҳои худро гирифта наметавонанд.